салому дуруд дӯстон. Сабр ва пуртоқатӣ сифати ниҳоят хуби инсонӣ аст ки мутаассифона на ҳама онро доранд. Баъзе футболбозон баҳри муваффақият ва қасдгирӣ аз чаҳорчӯбаи одоб ва қоидаҳо мебароянд ки чунин лаҳзаҳоро шармандагиам гӯем хато намекунем. Албатта бо пайдоиши вар чунин лаҳзаҳо камтар шуданд, зеро бозингарон дарк мекунанд ки ҳар як амали онҳо аз мадди назари доварон дур намемонад. Аммо дар чунин варзише чун футбол онҳо то ҳол ҷой доранд. Ма аз чунин лаҳзаҳоро ҷамъоварӣ кардем ва ҳоло пешкаши шумо мекунем. Лайкҳои қиматбои худро фаромӯш накунед. Мо бошем оғоз мекунем. ин видео бо сарпарастии 1x сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. Ҳамаи ин дар ширкати бовариноки 1x. Маълумотҳои зарура дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. моҳи декабри соли 2021 дар бозии Севилья зидди Барселона Жюл Кунде барои ғазабнок шуданаш ҷазои сахт гирифт. Дар дақиқаи 64-ми бозӣ Жюл Кунде дар мубориза барои тӯб Гави ва Альбаро бо пушти пояш зад ва баъдан хост аутро иҷро кунад. Дар ин вақт Альба назди ӯ омада норозигӣ баён кард. Ӯ Кундеро бо китфаш тела дод. Жюл худро дошта натавонист ва рӯйрост бо тӯб ба сари Альба зад. Довар ҳимоятгарро барои ин рафтораш набахшид ва ба ӯ корти сурх нишон дода аз майдон ронд. Дар бозии Бундеслига байни Вердер ва Бавария ғайричашмдош ду легендаи мунтахаби Олмон бо ҳам муноқиша карданд. Оливер Кан ва Мирослав Клозе. Баъди партофт Клозе хост то охир барои тӯб мубориза барад, вале нохост ба дарвозабон бархӯрд. Оливер Кан девона шуд ва ба Клозе дарафтод. Ин дар ҳолест ки онҳо бо ҳам дӯст ҳастанд ва дар мунтахаби Олмон якҷоя бозӣ мекунанд. Маълум аст ки Клозе ин корро қасдан накардааст. Бинобар ин рафтори Оливер Кан 100% нодуруст буд. Дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳони соли 2014 мунтахаби Олмон бо тими миллии Португалия вохӯрд. Дар охирон дақиқаҳои қисми якум Бундестим 2-0 пештафт буд. Аллакай дар дақиқаи 37 маълум буд ки Португалияро ҳеҷ чиз дигар наҷот намедиҳад. Дар ин лаҳзаҳо Пепе сахт ғазабнок буд ва хост борои дигар аз футболбозони олмонӣ қасд гирад. Дар мубориза барои тӯб ӯ рӯйрост ба рӯи нимҳимоятгар Томас Мюллер зад. Ин ҳоло анҷоми кор набуд. Пепе баъди ин кораш боз бо сараш зарба зад ва Мюллер дигар худро дошта наметавонист. Албатта довар ин амали Пеперо беҷазо нагузошт ва ба ӯ корти сурх нишон дод. натиҷаи бозии аввали даври якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо байни Волфсбург ва Реал Мадрид барои ҳама ҳангомавӣ буд, зеро дар он бозӣ дастаи олмонӣ 2-0 ғалаба кард. Ба ғайр аз ин он бозӣ бо амали шармандавори Марсело ба хотири ҳама нақш баст. Ҳимоятгари Реал Марсело дар яке аз ҳолатҳо рӯйрост бо пушти пояш футболбози рақиб Арнольдро зад ва барои ин кораш бояд корти сурх мегирифт. Вале ҳимоятгари бразилӣ бо як амали дигараш худро наҷот дод. ӯ баъди гирифтани тӯб қасдан бо сараш ба футболбози рақиб бархӯрд ва баъдан ин намоиши театриро нишон дод. Хандаовараш он аст ки Марсело барои ин амали шармандавори худ ҷазо надид. Баръакс довар ба Арнольд корти зард нишон дод. Дар бозии Рома зидди Интер Франческо Тоти эҳтимол бадтарин амали худро дар карьераш анҷом дод. Дар яке аз лаҳзаҳо Балотелли ба Тоти чунин гуфт: ё ту дар ҳақиқат футбол бозӣ кун, ё ин ки кӯдакбозиятро бас кун. Маълум нест ки барои чӣ Марио ба Франческо ин суханҳоро гуфт, вале онҳо Тотиро сахт ғазабнок карданд, то он дараҷае ки дар яке аз ҳолатҳо Тоти ба хати ҳимоя баргашта рӯйрост бо тамоми қувваш ба пои Балотелли зад. Барои ин кораш албатта ӯ корти сурх гирифт. Наход Тоти фикр накарда бошад ки онҳо дар як мунтахаб бозӣ мекунанд ва бо ин амалаш ӯ метавонад Балотеллиро як умр аз футбол маҳрум кунад, зеро дар чунин лаҳзаҳо эҳтимоли ҷароҳати вазнин бардоштан хело калон аст. Дар охирон лаҳзаҳои бозии ҷавоби Атлетико Мадрид зидди Ливерпул дастаи мадридӣ аз рӯи натиҷаи умумии бозӣ пештафт буд ва бинобар ин ҳамлагар Альваро Мората бо рӯи аз ҳама маълум хост вақтро кашад. Дар ин вақт Трент Александр Арнольд рӯйрост ба пушти Мората зад ва ӯро аз пой афтонд. Пас аз ин қариб муноқишаи калон сар зада буд, вале Коке тавонист футболбозонро ором кунад. Дар бозии чемпионати Арабистон ҳолати аҷибе рух дод. Дарвозабон яке аз дастаҳо барои кашидани вақт амали шармандаворе анҷом дод. вақте ки ӯ бояд тӯбро ба бозӣ медаровард, Пинони аз ҳама бандҳои пойафзолашро кушод ва баъди ин ба довар ишора кард ки бо чунин ҳол ӯ бозиро давом дода наметавонад. ҳеҷ кас дар майдон ин чизро мушоҳида накард ва довар оромона бозиро нигоҳ дошт. Пас аз ин ҳамдастаи ин дарвозабон банди пойафзоли ӯро баст. танҳо баъди бозӣ пас аз тамошои ин ҳолат маълум шуд ки чӣ гуна дарвозабон ноҷавонмардона рафтор кард. соли 2014 дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо Челси дар майдони худ Порторо қабул кард. Дар яке аз ҳолатҳо футболбозони мунтахаби Испания Диего Коста ва Икер Касиляс бо ҳам бархӯрданд. вақте дарвозабон тӯбро гирифт, ҳамлагари Челси пои ӯро рӯйрост пахш кард. довари бозӣ Ҷунайд Чакир чунин шуморид ки Касиляс симулятсия кард ва худро дурӯғ ба замин партофт, вале дар ҳолати такрор маълум аст ки Коста барқасд ин корро кардааст. ӯ ҳатто аз Касиляс бахшиш напурсид ва нисбати корти зарди довар ҳеҷ чиз нагуфт. собиқ ҳимоятгари Реал Мадрид Пепе дар давоми карьераш бисёр беақлӣ кардааст
вале амали навбатии ӯ аз дигар корояш фарқкунанда мебошад. Соли 2019 дар бозии зидди Хетафе Пепе ҳамлагари рақибро аз пой афтонд ва баъдан ду маротиба барқаст, аввал ба пояш ва баъдан ба миёнаш зарба зад. Вақте ба Пепе корти сурх нишон доданд, ӯ назди ҷабрдида омада гӯё бахшиш пурсид, вале инҷоам бо пой ва дасташ ӯро пахш намуд ва баъдан майдонро тарк кард. Пас аз он бозӣ Пеперо барои 3 рақобат муҷозот карданд, вале ҷомеаи футболӣ чунин мешуморад ки ин ҷазо хело сабук буд. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. Хайр то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед.